صبح 29 январ дар як гузаргоҳ дар марзи Исфараву Бодканд музокироти якба-яки раҳбарони кумитаҳои давлатии амнияти миллии Тоҷикистону Қирғизистон Саймумин Ятимов ва Қамчибек Тошиев доир шудааст. дар пай ин мулоқоти якба-як ки то нимаи рӯзи 29 январ давом кард, ягон санад имзо нашудааст. ин музокирот дар пай муноқишаи мусаллаҳонаи шаби 27 январ байни марзбонҳои тоҷику қирғиз аст ки дар ҷараёни он ду сокини Тоҷикистон кушта ва беш аз 20 нафари дигар аз ду тараф захмӣ шуданд. дар пай мулоқоташон Ятимов ва Тошиев ба хабарнигорон алоҳида изҳоро доданд. видеои суханрониҳои онҳоро нашрияи қирғизии Турмуш ва матни мухтасари баёнияҳояшонро хабаргузории Спутник нашр кард. аввалин шуда сардори кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ба суханронӣ баромад. мухтасар аз суханронии Ятимов: куштаю захмиён ҳастанд. ин натиҷаи он аст ки мушкилии сарҳади давлатӣ ҳал нашудааст. масъалаҳоро дар асоси санадҳои ҳуқуқӣ ҳал кардан лозим аст ва онҳо бояд дар асоси ризояти тарафайн ва ифодаи иродаи тарафайн қабул карда шаванд. саркашӣ аз санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва протоколҳои имзошуда боиси низоъ мегардад. ман бо Ташиев хеле муфассал суҳбат кардам. ҳамаи масъалаҳоро муҳокима кардем. мувофиқат кардем ки дар рафти гуфтушунид ҳуҷҷатҳои асосӣ ва натиҷаҳои кори комиссияҳоро дар назар доштан лозим аст. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки талаботи протоколҳо бояд риоя шавад. аз ҷумла сухан дар бораи протоколи рақами 39 ки майи соли 2021 имзо шуд меравад. пас аз 8 рӯз ҷонибҳо ба иҷрои ин протокол шурӯъ карда аз рӯи бандҳои имзошудаи ин санад кор хоҳанд кард. пас аз 8 рӯз комиссияҳои паритетӣ оид ба масъалаҳои топографӣ ва ҳуқуқӣ кор мекунанд. ин кор барои ҳалли ҳамаи масъалаҳои делимитатсия ва демаркатсияи сарҳад пайваста анҷом дода мешавад. дар рӯзҳои наздик маҷлиси машваратӣ барпо мегардад ки дар он кори комиссия муҳокима карда мешавад. ҳама масъалаҳо бояд дар заминаи дуҷониба, дар заминаи ҳуқуқӣ ва ба манфиати ду кишвар ҳал шаванд. даст фишурда қавл додем ки тамоми созишҳои байни раисони комиссияҳои делимитатсия ва демаркатсияи сарҳадиро иҷро кунем, гуфт Ятимов. Тошиев гуфт вохӯрӣ наздики 3 соат давом кард. тасмим гирифта шуд ки кори комиссияи байни ҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва аломатгузории марз аз сар гирифта шавад. кори ин маҷлис 2 моҳ пеш боздошт шуда буд. комиссия дар асоси протоколҳо, қонунҳо ва манфиатҳои ҳар ду давлат доимӣ кор мекунад. имрӯз ягон санад имзо нашуд, аммо сухану дастфишурии мо амалӣ мешавад. баъди ин баёнияҳои Тошиев ки ба суҳбаташ бо Ятимов идома медод, гуфт аз ин ба баъд аз имрӯз эътиборан ҳеҷ як бесарнишин яъне дрон дар марзи ду кишвар парвоз намекунад. бас аст ин корҳо ҳам аз ин тараф ва ҳам аз он тараф. рӯзи 28 январ низ музокироти ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон доир шуд, вале дар он Ятимов ҳузур надошт. ҳайати Қирғизистонро Тошиев ва ҳайати Тоҷикистонро фармондеҳи нирӯҳои марзбонӣ генерал Раҷабалӣ Раҳмоналӣ раҳбарӣ мекард. ҷониби Тоҷикистон то ҳол натиҷаҳои ин музокиротро шарҳ надодааст, вале Қамчибек Тошиев гуфт ки дар ин гуфтугӯ тарафҳо ба 5 тавофуқ даст ёфтанд. вазъият дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон шаби 27 январ якбора бад шуд. тахминан соати 18:40 дар чорроҳаи Зарафшон ва маҳаллаи сомониёни ҷамоати Чоркӯ байни марзбонони тоҷику қирғиз муноқишаи мусаллаҳонаи сар зад ки ҳудуди 6 соат давом кард. дар ин муноқиша аз ҷониби Тоҷикистон 2 нафари мулкӣ кушта ва 10 нафари дигар аз ҷумла 6 низомӣ ва 4 нафари мулкӣ захмӣ гардиданд. ҷониби Қирғизистон гуфт дар муноқишаи ахир аз ҷониби аҳолӣ ва ҳарбиёни қирғиз касе кушта нашуд, вале 11 ҳарбии қирғиз тир хӯрданд. дар натиҷаи музокироти шаби гузашта тарафҳо дар мавриди оташбас, берун кашидани нирӯҳои иловагӣ ва кушодани роҳҳо ба тавофуқ расиданд. ҳар ду тараф мегӯянд дар ҳоли ҳозир вазъ дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон мӯътадил буда таҳти назорат қарор дорад.